салом алейкум бародарони азиз, мардуми ғариб. Магазини лавозимоти асб, магазини саман, кумуш комплектҳо, кумуш комплектҳо оригинал, якчанд намуд рангош ҳаст. Кумуш комплектҳо. Баъд зинои кобра, зинои кобра, ина бародаро якчанд намуд расветкаош ҳаст. Баъд бародаро маин мӯза шапка барои чавандозо. хоб дар ин ҷо мӯзаи ковбойский американский стил, ин барои савор шуда гаштан. сифатиш беҳад хуб. Размери 36 то размери 44 дорад. баъд бародаро мана дар ин ҷо якчанд намуди лаҷомҳо, лаҷомҳои кумуш, латтагӣ, чармӣ, қайшӣ ҳама намудаш ҳаст. ин аилу пуштанг бародаро якчанд намудаш ҳаст. кумушиҳошам ҳаст. Ина ин кумушиш, латтагин, чармин ҳама намудаш ҳаст. ин ҷило бародаро, ин ҷило якчанд намуди ҷил, перчатка барои чавандозҳо, шапка барои асб. баъд ба ин ҷо зинои қиғизиам дорем, якчанд намуди лаҷомҳо, зашиник барои асб. баъд бародаро мехи навам дорем, така на қашоқ бародаро, ин нав омад. ин шаштагаш, ин панҷтагаш, ин чортагаш. баъд зашиник барои мӯза. хоб 4 намуд зашиник дорем бародаро. ин прастоиш, ин сифати беҳад хубаш, ишам сифатиш хуб, иш нав омадагиай, пластмассияй, ям сифатиш хубай. баъд ин зашиникҳо барои почаи асб, рангои сурх, кабуд, сурх, сафед ҳама намуд рангош ҳаст. баъд ма ин чиригӣ ҷалдиқҳо. баъд бародаро ҷалдиқҳои ина хелиам дорем, мағзӣ, ин ҷалдиқҳо, чиригиҳо. баъд дар ин ҷо купчикам дорем барои рӯи зин, таги зин купчикҳо. мӯзаи чавандозӣ 7 намуд мӯза дорем бародаро. 7 намуд мӯза дар тамоми тоҷикистон дастсафка дорем.